ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯзам дар бозори Корвонем нулевои дарвоза бари Корвонсити Қатимиен ҳамҷода папленои туркии бесанг нақшон 130 сомон. начхеле ки шумо мебинед ҳам тигрӣ дорад, ҳам мисол гули баҳорӣ дорад, ҳам гули компютерӣ ҳастай, ҳамаи намуди гулҳо ҳастай. кадоме ки папленои туркиро пӯшидагия медонад ки папленои туркӣ чӣ хел качества доранд, чӣ хел зӯранд, чӣ хел фасонанд. баъд мулоимишон шинамишон аҷоиботай. мисол кас седа мархӯ ҳастай ҳаминҷода скриншот мекунад мепартояд ватсапода мо шумода дастафка мекунем. ина ҳамаи намудош пака ҳаст. паплено туркиян 100% гаранти хати фирмени 130 сомон. начхеле ки дар навор дидестен иҷа вағ бисёр буд, ҷағ бисёр буд. барои ҳамин мо натонистем ки айбозор прямо барои ҳама овозша гирифтем, шумода нишон додистем. ё папленои ҳастанд ки вообще на рангшон мерава. чӣ қадар ки агар одамои даки мо равон кардем бисёр таъриф карданд ки чӣ қадар ки мешӯем ҳамон хел шинам мешава, баъд фасон мешава, хеле мулоим мешава. обчи ки кадоми дар равон кардем ва ё таъриф карданд. барои ина бинед шумо маркҳошона гарантиша ман метавонам, барое ки уже ё проверени гузаштагиан а испитани. ина марҳамат бибинед кадоми даки дастафка фақат дар кор мешава бинависа. нақши 130 сомон. илтимос ҳамин нарх напурсен. ман нархи ҳамин любой чиза гап мезанам, 2 бор 3 бор нарха гап мезанам. барои ҳамин шумо илтимос вақте ки менависед нарх напурсен. 130 сомон нархи донае. кадоме ки опт мегира баъд бинависа. хай бо расидкои навш бо скоро мешава ба харибӣ. ҳамаи амбора мо шумода устосна намоиш метавонем. боқӣ сарбаланд обод бошем. худоҳофиз.